салом алайкум ба ҳама тамошобинон ва ҳаводорони канали ютуби тоҷикӣ. Биё аввал дар бораи канал гап мезанем. Бисёриятон шояд маро аз каналҳои пешинам шиносен. Номи якумш Турахонов офишал ва дуюмаш ютуби тоҷикӣ. Чандин вақтҳо ютубда набудем ва акнун канали нав боз бо номи ютуби тоҷикӣ кушодем ки мисли ҳамеша дар канали мо видеоҳое мешавад ки аз видеоҳои дигар каналҳо ба кулли фарқ дорад. Махсусан видеое ки имрӯз мехоҳам шумо да пешниҳод кунам боварӣ дорам сахт маъқултон мешавад. Барое ки албатта темаи пулкоркунӣ ва ман ҳамеша дар каналам сайту программаҳоеро видео мекунам ки реална шумо аз онҳо пул ба даст овардан метавонед. Фарқи ютуби тоҷикӣ аз дигар каналҳо именно дар ҳамия ва барои ҳамин сразу ҳозир дар канал подписатсия кунед то ки видеоҳои нав ба нави моро ҳамаша дида тонед. Имрӯз ман барои шумо яке аз сайтҳои беҳтаринеро нишон медиҳам ки шумо пули калон кор карда метавонед. Ин доходи ман дар як ҳафта мебошад. Ин сайте ҳаст ки мехоҳам аз ҳамин сайт имрӯз шумо да пулкоркуниро ёд бидиҳем. Ссилкаи сайт дар комментария ва описания мондагӣ аст. Вақте ки якум бор ба сайт медароед бояд регистратсия кунем. Барои пахш мекунем регистратсия. Дар хати якум ягон логин придумат карда менависед. Масалан номи худтон ва ягон символи дигар. Дар дуюм электрони почтатонам менависед. Чӣ хеле мебинед регистратсияш тамоман осона, ягон ҷои қиндӣ надорад. Ман худам сайта истифода мебарам, беҳтарин сайт аст. Дар сеюм ягон парол фикр карда нависед. Логин пароле ки дар инҷа шумо дохил карден ҳатман дар ёдтон гирем барои ки вақте бори дуюм мехоҳем ба ин сайт дохил шавед, ҳамин логин паролтон зада дохил мешавед. Баъди пур кардан пахш мекунем за регистрироватсия. Баъди регистратсияро гузаштан сохранид мекунем логин паролмона. Акнун телефонеро ки ҳамин электрони почта дар вай ҳаст мегирем, ба электрони почта Gmail дохил мешавем ва сехата пахш мекунем промоаксия ва аз сайти Ависо Безе сообщение омадагиро мекушем. Ссилкае ки мо дар он кардагиҳои рӯжда як бор пахш карда медроем просто. И просто активатсия буд. Баъдан бармегардем, тамом мо ҳамаша гузаштем. Инҷа дар заданиҳое ки дидесем пул кор карда метавонед. Чӣ хеле ки худтон нархошона дидесен, нархҳои ҳар хела дора, қимат, арзон. Дар тарафи дасти чап меню личный кабинет настройка медроем. Дар инҷа бошад даниёмона пур мекунем. Дар камтар поёнтар номона менависем. ҳар кан номи худша обязательно менависа ва полтона интихоб мекунед. рӯз, моҳ, соил таваллуда интихоб мекунед. Ман примерно ҳар хел пур кардесам, не ки шумо дуруст пур кунед нақстар мешавад. баъди ҳамаша пур кардан пахш мекунем сохранид. баъд як рӯз медроед ва дар инҷа номери телефонтонам подтвердид мекунед. Тамом ҳама чиз шумода даступ намешавад. дар тарафи дасти чап ҳама менюҳо ҳаста, махсусан заработат ҳаста ки шумо тариқи инҷа аз бисёр роҳҳо пул кор кардан метавонед. масалан заданиҳо ҳаста ва серфинг, письма, тести ютуб, ВК, яъне аз ҳамин роҳҳо шумо пул кор карда метавонед. масалан задания медароем, дар инҷа заданиҳое ҳаста ки шумо иҷро мекунед ва пул кор мекунед. масалан подпишись на телеграм канала гуфтагӣ, ҳамин заданиеро ки гуфтагӣ иҷро мекунед, 2 рубл шумо кор мекунед. ва инҷа да заданиҳои қимат ҳаста. ман да бисёртар ютубуш маъқул шуд ки просто видеои ютуба тамошо мекунед ва пул кор мекунед. албатта нархш хеле арзоне, не ки ман да ҳамин чиз бисёртар маъқул шуд ки уха коруш қин неста. но шумо метавонед дигар раҳо хати пул кор кунед, пули зиёд ба даст биёред. инҷа ҳар як задания нархи муайяни худша дорад ки ҳар рӯз секундҳое ки шумо видеоро тамошо мекунед муайян карда шудагӣ аст. секундҳоашам дар параш нависондагӣ аст. ман дар инҷа якчандташа иҷро мекунам, шумо бинед. мисол мегирем дар рӯш пахш мекунем, дар рӯи номуш ва дар инҷа ин хеле меброя пахш мекунем ҳамин кнопкада. дар инҷа 20 сония вақти моро нишон додагӣ аст. ҳамин сонияда инҷа видео меброя, дар рӯи ҳамин кнопкаи ютуб пахш карда видеоро плей мекунем ва вақте ки 20 сония тамом шуд мо аз ин сайт баромада меравем. вақте плей карден интизор мешавед то ки ҳамин сонияҳои шумо тамом шавад. секундҳои мо қариб тамом шудааст. чӣ хеле ки мебинед. хуб ина 0 шуд. баъди 0 шудан шумо дар немихали пайдо мешавад. тамом баъд аз ин шумо метавонед страницаро закрит кунед, ба саҳифаи аввала баргардед ё ки кнопкаи назад дар телефон кунед. ман видеоро стоп карда алагай чандин таша дар инҷа иҷро кардагӣ ҳастам. бародаро шумо ҳамин хел иҷро карда пул кор карда метавонед. мисол навоз як дигаша мебинем, иншам ҳамин хел секундҳои тамошояша интизор мешавед ва тамом баъд аз ҳамин мора пулмон автоматик мегзарад. шумо танҳо аз ютуб неметавонед аз дигар заданияҳош истифода бурда зиёдтар пул кор кунед. сайт реална кор мекунад ва пула 100% метиҳад. ин монанди докодемову дигариш нест. ин да ягон сомон расход намекунем. агар видеоро дастгирӣ карден, яъне ба лайку подписатсия ва комментариётон штобе ки просмотри зиёд гирад, ман ҳатман тарзи пули бисёр кор кардан ва аз ин сайт пула дар киби кашло гирифтана нишон медиҳем. видеоро дар рафиқотон поделиса кунед то ки онҳоро бохабар шаванд. ссилкаи сайт дар описания ва дар комментария ҳаст. хайр то видеоҳои оянда.